коргарони ресторан ва кафе 3 сола ҳозир 5 сола дар ин ҳолат мумкин ба воситаи ягон адвокат. Ассалому алайкум ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. ахбороти нав пешкаши шумо мегардонем. Дар Федератсияи Русия барои муҳоҷирон чиро манъ кардан? Бо диққат гӯш кунед ва дар видео ҳатман як дона лайк гузоштан фаромӯш накунед. нафарҳое ки маро тамошо кардесен, хеле ки медонед, мо бо ширкати Муслима Тур кор мекунем ва мардум ба ҳаҷ мераванд. касое ки мехоҳед дар ҳарам аз номи шумо китоби Қуръон бимонанд, яъне ки садақаи ҷория кардан кадомед мехоҳед, ё ки аз номи шумо мехоҳед ҷойнамозҳо тақсим кунанд барои мардума, номерои WhatsApp мебарояд бинависонед барои китоби Қуръон мондан ва барои ҷойнамоз. аз номи худтон садақа кардан барои худтон беҳтарин кор мешавад. мавзӯи имрӯзаи мо дар шаҳри Красноярски Федератсияи Русия муҳоҷиронро ба кор намегиранд. дар кадом бахшҳо ва бо чӣ сабаб? қарори нави губернатори краи Красноярск дар бораи манъи кори хориҷиён дар як касбҳо қарорро имзо намуд. ин қарор аз 1 сентябри соли 2026 эътибор пайдо мекунад. гуфта мешавад ки ҳамаи муҳоҷирони патентдор дахл дорад. кадом корҳоро манъ кардан дар Красноярск? маориф, муаллимон, таҳсилоти иловагӣ, яъне тренерҳо, курьерҳо ва расонидани ғизо, коргарони ресторан ва кафе. гуфта мешавад ки инчунин парикмахерҳо. корфармоён бояд то 1 сентябр ҳамаи муҳоҷиронро аз вазифаҳое ки мо номбар кардем озод бикунанд. новобаста аз ӯе ки патент дорем шумо, ҳамин корҳое ки мо номбар кардем манъ мешавад барои муҳоҷирон. аз 1 сентябри соли 2026 аллакай ин қонун қувваи қонунии худша пайдо мекунад. мо хостем ин информатсияи нава ба маълумоти шумо бирасонем. акнун комментарияҳои шуморо камтар хонда ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. зарина нависонда: салому алайкум акай юрист. шавҳари ман дар шаҳри Москва кор мекард. официально трудовой договор қатъӣ. моҳи марти 2026 патент тамом шуду рафт Тоҷикистон. моҳи май омад патента падават кард. дар госуслугаш смс омад ки яъне ин ҳамон дар назар дорад ки сабабаш чӣ бошад ки натонист патентша гирифта. патент сабабаш ҳамин мешавад. яке аз сабабҳош ки пеш аз Россия баромадан мабодо ки ягон проблема карда бошанд. проблема гуфта чиро дар назар дорем? ягон ҷарима наспорида, ҳамин штрафҳое ки наспорида, административни правонарушение шида, ё ҳамиё метавонанд ҳамин сабабҳо шида бутонанд. вале боз як сабаби дигарш ки мақсад дигар пеш аз баромадан пули патент пардохт накарда биромада бошад ва патент аннулировать шидагӣ бошад, ҳамин ҳам сабаб шида метавонад ки дар ин ҳолат патентша аз сари нав гирифта наметавонад. эраҷ нависонда: салому алайкум бародар. видварения буд 3 сола ҳозир 5 сола мегӯям. видварения аз 3 моҳа то 5 сола, аз 1 сола, 3 сола, 5 сола. муҳаммад нависонда: салому алайкум акаҷон. илтимос ҷавоб диҳед. маро моҳи феврал депорти 5 сола кардам. ба хотири регистратсия дар база нез гуфта ман патент доштам 100%. моҳи сентябр зану фарзандам паспорти гражданин мегирам. ман ҳоло Москва метавонам депорт кушода? не, мутаассифона намешавад. дар ҳолате ки агар ҳамсари худаш зани рус мебуд, дар ин ҳолат мумкин ба воситаи ягон адвокат метавонид. а так ин касе ки ба пул мекуне мегӯяд дигар коро ягон асос надорад. як нафар нависонда: салому алайкум додарҷон. кам хабари хуш навис. иншоаллоҳ мо кӯшиш мекунем ҳамарӯза хабарҳоро пешкаши шумо бигардонем ва шумо огоҳ бошавед. гулия нависонда: салом додари азиз. хоҳари мара 3 сола запрет кардагиам, лекин нарафт. уже 3 сол шудестай. метавона граница бирава бо биёя документ куна мешава ҳамхелӣ. ҳозир наметавонам. ба чӣ хотир? ба хотире ки ҳамин 3 сол шид сразу запрет кушода намешавад. як муддат дар кораем. барои ин чиз аз граница мақсад гузаштан шумо як бор пешаи ҳамое ки мебироен проверка бикунед ки дар ҳақиқатан кушода ё ки не. як нафари дигар нависонда: салом акай Соломон. даъваткунӣ ба хизмат сар шида ё ки не?
даъваткунӣ ба хизмат ҳозира шуда сар нашиде бародари азиз. Агар ки сар шава мо видео мекунем мегим. Як нафари дигар нависонда ман Тоҷикистондам. Документ проверка кардам, реестрда ғалтидам. Чикор кунем? Кай ҳуй мешавад? Реестр ғалтидан бо ягон причина мешавад. Яъне ки шумо ягон нарушение доштагин ва ба ҳамин хотир номтон дар чорни списка ғалтидагӣ ҳастед. Зинда ва сарбаланд бошен. Видеои имрӯзамонро ҷамъбаст мекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.